дар дораи баргузории ярмаркаи ҳаштуми байналмилалии савдосуғ 2022 имрӯз дар театри давлатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ дар шаҳри Хуҷанд форум таҳти унвони имкониятҳои тиҷорату сармоягузорӣ ва дурнамаи рушди ҳамкориҳо бо иштироки намояндагон аз яктор кишварҳои хориҷа ва соҳибкорону сармоягузорон баргузор шуд. пеш аз ҳама меҳмононро раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода хайрамақдам гуфта баргузории чунин форуми сатҳи байналмилалиро ба манфиати кор шуморид. зикр карда шуд ки баргузории чунин форум имконият медиҳад ки таҳкими муносибатҳои дарозмуддати тиҷоратӣ ва шарикии доираҳои соҳибкории вилояти Соғд ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон бо ширкатҳои тиҷоратӣ, сармоягузорон ва доираҳои тиҷоратии кишварҳои хориҷӣ тавассути фароҳам овардани замина барои намоиши иқтидори маҳсулот, ҳамкорӣ, имконият ва таҷрибаи пешқадами мамлакатҳои хориҷӣ ва бастани шартномаҳо барои содироти маҳсулот созӣ шавад. Раҷаббой Аҳмадзода дар баромади худ аз истеҳсоли молу маҳсулот дар коргоҳҳои вилоят ёдовар шуд ва гуфт марҳила ба марҳила фаъолияти коргоҳҳо васеъ шуда истодааст. В Сагдийской области производится более половины объема промышленной продукции страны, в том числе 64% обрабатывающие и 79% добивающие отрасли промышленности. Сельскохозяйственный сектор является одним из важных и ключевых секторов и имеет значимое влияние на уровень экономического развития Сагдийской области. Наряду с хлопководством в области развивается зерноводство, овощеводство, плодоводство и животноводство. Приоритетным направлением сельскохозяйственного развития Сагдийской области является плодовочной сектор, а также выращивание и переработка хлопка-сырца. Ежегодно производится более 150 тысяч тонн хлопка-сырца и около 2 миллионов тонн различной плодовочной продукции. дар идома ҳамзамон намояндагони дигар кишварҳо баромад намуда аз ҳамкориҳои судманд бо коргоҳҳои вилоят ва баргузории ярмаркаи байналмилалии савдосуғ 2022 ёдовар гардиданд. намоянда аз ҷумҳурии Ӯзбекистон зимни баромади худ дар форуми имкониятҳои тиҷоративу сармоягузорӣ ва дурнамаи рушди ҳамкориҳо изҳор намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамкории зич дошта дар самти густариши ҳамкориҳо ва тавсеяи ҳамаҷониба пайваста иқдомҳои созандаро роҳандозӣ мекунад. Основными локомотивами являются автомобильная, текстильная, пищевая, строительная, кожевенно-обувная, химическая промышленность и другие. В этом контексте регионы Республики Таджикистан становятся одними из важных экономических партнеров Джизакской области. В частности, наблюдается стабильный рост объемов двусторонней торговли. По итогам 2021 года данный показатель достиг $5 миллионов, а за 5 месяцев 2022 года эта цифра уже достигла $4 миллионов. До конца текущего года мы планируем довести наш товарооборот до $16 миллионов. Увеличилось вдвое количество зарегистрированных в Джизакской области предприятий с участием таджикского капитала. дар идома ҳамзамон намояндагони ҷумҳурии Беларусия, Россия ва дигар иштирокдорон баромад намуда доир ба самти ҳамкориҳо бо коргоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша намуданд. бояд гуфт ки дар ярмаркаи ҳаштуми байналмилалии савдосуғ 2022 ва форуми тиҷоратӣ илова бар соҳибкорони вилоят наздик 400 нафар намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон, соҳибкорону тоҷирон аз вилоятҳои Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе, намояндагони тиҷоратии Федератсияи Россия дар Тоҷикистон, соҳибкорону тоҷирон ва ширкатҳои сайёҳӣ аз минтақаҳои гуногуни якчанд кишварҳо иштирок намуданд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоъоти имрӯз.